тозагиву ободонӣ аз зумраи масъалаҳои муҳим ба шумор меравад ва бояд дар ин самт пайваста аксияҳои тозагӣ баргузор гарданд. дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд дар шаҳру ноҳияҳои вилоят аксияҳои тозагӣ баргузор карда шуданд. аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд масъулини ташкилоту муассисаҳо баҳри тоза намудани ҳудуди муассиса, шафати роҳҳо ва гулгашту хиёбонҳо иқдом намуданд. тоза нигоҳ доштани муҳити зист пеш аз ҳама дар пешгирии бемориҳои сироятӣ бахусус дар фасли тобистон мусоидат менамояд. ба таъкиди масъулини идораи партовкашонии шаҳри Хуҷанд, дар ин рӯз бо истифода аз нақлиёти махсус партовҳои ҷамъоваришуда ба минтақаи безараргардонӣ интиқол дода шуданд. дар асоси нақши чорабини мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд имрӯз чанбегоҳ ташкил карда шудааст ки имрӯз аз тарафи корхона 120 куб метр партовҳо кашонида безарар гардонида шуда истодаанд. корхонаи воҳиди давлати хизматрасони нақлиёти сентари шаҳри Хуҷанд ягона муассиса мебошад ки барои кашонидан ва безарар гардондани партовҳои сахти меишӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд масъул мебошад. фаъолияти мо дар се баҳс бароҳ монда шудааст ки дар як шабонарӯз тахминан 550-600 метри кубӣ партовҳои сахти меишӣ аз ҳудуди шаҳри Хуҷанд бароварда безарар гардонида мешаванд. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки мутаассифона бархе аз шаҳрвандон ба масъалаи тозагии маҳалли зисти худ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир наменамоянд. дар ин самт зарур аст ки бояд ҳама дар ҳамбастагӣ баҳри тозагиву ободонӣ саҳми арзанда гузоранд. иштироки фаъолонаи кормандони бархе аз ташкилоту муассисаҳо дар шанбегии умумӣ ва тозагии муҳити зист аз он далолат медиҳад ки онҳо баҳри ҳалли масъалаи мазкур бетараф нестанд.